ҳамагӣ моҳи барвақттар то хуруҷи COVID-19 дар соли 2019 дар ҳоле ки аллакай сару садоҳо атрофи маҳкам шудани роҳ ва маҳдуд гардидани додугирифтҳои байнидавлатӣ зиёд гардида буд, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарореро ба тасвиб расонид ки тибқи он ба ҳавасмандон иҷоза дода шуд дар соҳили кулу дарёҳои мамлакат ба заршоӣ машғул шаванд. қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қоидаҳои додани иҷозат ба шахсони воқеӣ барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъолӣ ва худбиёрӣ ном дорад. агар соддатар карда гӯем, фаъолияти заршоӣ ва коркарди тилло дар соҳили руду дарёҳои Тоҷикистон қонунӣ гардонида шуд. сабаби дар интиҳои ҳамон соли душвор қабул шудани ин қарор дар он аст ки вобаста ба хуруҷи бемории сироятӣ дар ҳолати инзивоӣ ё маҳдудиятҳои шадид бояд амнияти иҷтимоии мардум таъмин карда мешуд. яъне қабули ин қарор як ҷузъи стратегияи давлат дар муқобила бо таҳдиду хатарҳои беруна дониста мешавад. салом бинандагони гиромӣ, барномаи навбатии тавозунро ба масъалаи заршоӣ ё тиллокорӣ бахшидаем. агар мехоҳед бидонед ки роҳу воситаҳои ба даст овардани иҷозатнома ҷиҳати машғул шудан ба заршоӣ чӣ гуна аст ва то кунун ба ин кор чӣ қадар одам машғуланду чӣ қадар манфиат ба оилаҳо ва давлат расидааст, пас барномаи моро тамошо кунед. тоҷикистон на танҳо кишвари обҳои мусаффо аст, балки кӯҳҳои сарбафалаккашидаe дорад ки дар синаи худ ганҷҳои фаровонро нуҳуфта медоранд. табиист ки дар сурати кашф, истихроҷ ва коркарди ин ганҷҳо имконият пайдо мегардад ки рушди иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат ба маротиб сурат бахшида шавад, вале мавҷуд намудани инфрасохтори кофии соҳаи кӯҳкорӣ ин корро муваққатан ҳам бошад боз доштааст. бале муваққатан, зеро заминаҳо барои тараққӣ додани ин соҳаи муҳими даромаднок аз ҷониби давлату ҳукумат фароҳам мегардад ва тадриҷан ин сарватҳо аз худ карда мешаванд. вале то он замон аз сарватҳои рӯизаминӣ ё ба қавли пошхӯрдаи табиӣ ки арзиши гарон доранд истифода мебарем, аз ҷумла тиллое ки дар соили руду дарёҳои кӯҳии мо ҷорианд. тавре гуфтем, Тоҷикистон сарзамини кӯҳсор мебошад ва тақрибан 93% масоҳати кишварамонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд. характеристикаи кӯҳии кишвари мо чунин аст. дар ҳудуди Тоҷикистон қаторкӯҳҳои Ҳисор, Помир, Зарафшон, Туркистон ҷойгир ҳастанд ки аз кӯҳҳои зиёди сарбафалаккашида иборат мебошанд. баландии кӯҳҳои Тоҷикистон аз 300 метр сар шуда то 7495 метр мерасанд. баландтарин қулла ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Осиёи Миёна ин қуллаи Исмоили Сомонӣ дар қаторкӯҳҳои Помир мебошад ки баландиаш аз сатҳи бар 7495 метрро ташкил медиҳад. кӯҳҳои Тоҷикистон дорои захираҳои зиёди табиӣ ва канданиҳои фоиданок мебошад. тавре гуфтем, қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди додани иҷозат ба шахсони воқеӣ барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда моҳи ноябри соли 2019 ба тасвиб расид. ба маълумоти Вазорати молияи Тоҷикистон ки масъули таъмини хоҳишмандон бо иҷозатномаи фаъолият мебошанд, то ин муддат наздик ба 7000 сокини мамлакат ин муҷаввизро ба даст оварданд. аз лаҳзаи қабули қарор то ин ҷониб дар муддати 2 сол зиёда аз 6834 нафар муроҷиат карданд унвони Вазорати молия. дар навбати худ Вазорати молия ҷиҳати иҷрои қарори мазкур ба хоҳишмандон иҷозатҳои дастрас намуда, дар раванди дастрас намудани иҷозат ягон монеагӣ пешбинӣ нашуда, содда карда шуда тавассути инам тавассути низоми электронӣ баромонда шудааст. масалан, вақте ки шаҳрванд аз ноҳияи дуғдаст муроҷиат мекунад ва зарурати ба маркази шаҳр ё ки ноҳия нест, танҳо тавассути электронӣ ба раисатҳои молияи шаҳру ноҳияҳо ниҳоят содда гардонда шуда, амалан он танҳо ба қайдгирӣ мебошад. шаҳрванд ба як дархост метавонад дар муддати 10 рӯз иҷозатномаи худро дастрас намояд. дар хусуси дастрас намудани иҷозат монеагӣ нест, ниҳоят содда гардонда шудааст, навбатгоҳӣ нест,
дар мавриди гирифтани иҷозатномаи коркарди тилло дар муддати 10 рӯз тавассути комиссияи вазорати молия муроҷиати шаҳрванд баррасӣ карда мешавад ва унвони ҳар як муроҷиаткунанда иҷозатнома дастрас карда мешавад. ҳолате буд ки зиёда 500 нафар дар 10 рӯз муроҷиат карда. Ин бениҳоят шумораи калонам ки дар муддати 10 рӯз 500 нафар хоҳишмандон. ин боиси он шаҳодат медиҳад ки таваҷҷӯҳи мардум бениҳоят ба ин намуди фаъолият хоса зоҳир намуданд ки оиди дастрас намуданд. худ тасаввур кунед ки дар 10 рӯз 500 нафар муроҷиат кардан. аз он шаҳодат медиҳад ки қарори мазкур саривақтӣ ва барои некуаҳолии мардум қабул карда шуда. баъзе ҳолатҳое буд ки тавассути муроҷиат бениҳоят аз қарори қабулкардаи ҳукумат миннатдорӣ баён карданд, махсусан унвони асосгори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти мамлакат ки қарори мазкур барои онҳо ниҳоят мусоидат намуд. дарёҳои ганҷдори тоҷикистон асосан дар минтақаҳои кӯҳии мамлакат ҷойгиранд. аз ҷумла дар ноҳияи ховалинги вилояти хатлон сокинон барои машғул шудан ба заршоӣ дар 50 километр соҳили руду дарёҳо иҷозат гирифтанд ва айни ҳол ба ҳамин кор машғуланд. ҳамкорони мо ба минтақаҳои заршоии сокинони ин ноҳия рафта бо ҷараёни кори онҳо шинос шуданд ва инак гузориши онҳоро тамошо мекунем. бо Зурали Шерхонов беш аз 30 сол мешавад ки ба истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда машғул аст. ба тавсиб расидани қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда ба тариқи худфаъолӣ ва худбиёрӣ бо Зуралиро хушнуд намудааст. бо Зурали дар истихроҷи канданиҳои фоиданок хусусан тилло таҷрибаи калон дорад ва медонад ки дар кадом мавзеъ бояд кор кард. дар ноҳияи Ховалинг аз тарафи шаҳрвандон 628 ариза ба раёсати молия пешниҳод карда шуд. аз ҷониби мо ба комиссияи баррасии ариза барои додани ҳуҷҷати иҷозати вазорати молия мо пешниҳод кардем. аз тарафи комиссияи баррасӣ аз 628 ариза 615 ариза то ҳол баррасӣ карда шуда иҷозатномаи шаҳрвандон дастраси мо шуданд. 13 аризаи дигар бошад дар ҳолати баррасӣ комиссия қарор дорад. 3 сол қабл қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда ба тариқи худфаъолӣ ва худбиёрӣ ба тавсиб расида буд ва дар ҳамин замина вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандон иҷозатномадиҳиро оғоз кард. дар ноҳияи Ховалинг як қатор шаҳрвандон барои ин намуди фаъолият иҷозатнома гирифтанд. хайнам хеле ҷуда кор мекунам, сангои катара мепартои, рега мекови, рега туб мекунӣ, сангчача мечинӣ. як кор мекунӣ, як сатилби рег мебарӣ, лави овда мешӯй. асосан ҳамин тилло дар чӣ хел ҷоҳо ҷамъ мешавад? лавои овда бисёр, таи овда, не лави овда. лави ов мепартоя мешава. ҳамин гиҷои да санг калон, пеш санг калон да бисёрай. ай қафои санг калон намешавад тилло. ай пеш девол боша, унав ҷоли санг калонай, навҷа загияй. 3.5 грамма, 1 грамма загияй калонай. ай қафошай. айни замон дар ҷамоати деҳоти Шугнов ки конҳои канданиҳои фоиданок мавҷуданд, як қатор корхонаҳои саноатӣ фаъолият доранд ва дар масофаи беш аз 50 километри дарёи Ёхсу иҷозатнома гирифтаанд. шаҳрвандоне ки инфиродӣ иҷозатнома гирифтаанд метавонанд аз деҳаи панҷирони ҷамоати деҳоти Ғаффор Мирзо то деҳаи Санги Оғури ҷамоати деҳоти Лоҳутии ноҳия ба истихроҷи канданиҳои фоиданок машғул гарданд. ҳангоми наворбардории мо заршӯён тарзи коркарди дастии тиллоро нишон доданд ва маҳсули фаъолияти якгузаашонро ҷамъоварӣ намуданд. дар ин мавзеъ шаҳрвандоне ки ба заршӯии тариқи дастӣ машғул мебошанд хеле кам ба назар расиданд ки сабабҳои худро дорад. аввалан миннатдории худро ба асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби оли муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки бисёр ба мардум як ғамхорӣ зоҳир менамояд ва нисбатан ба анамин ноҳияи Ховалинг ки дар ҷамоати мо мардум бисёр ба шустушӯи тилло машғул ҳастанд. анамиро худи сарвари давлат иҷозат дод ки мақсад мардум бо тариқи дастӣ кор ва фаъолият намоянд. азбасе ки дар фасли тирамо шустушӯи тилло ба мардум мушкил мегардад тариқи кор карданаш, фаъолияти кори худро қатъ намудан
мо бовари комил дорем ки дар соли меомадагӣ кори худро бо давом медиҳам. барои осон гардидани кори зардшӯён дар маркази ҷамоати деҳоти шугнов нуқтаҳои махсуси давлатии хариди тилло фаъол гардонида шудааст ва шаҳрвандоне ки ба зардшӯӣ машғул мебошанд ба кормандони ин нуқтаҳо шартнома баста маҳсулоти истихроҷнамудаашонро ба ин нуқтаҳо месупоранд. дар маҷмӯъ ин тадбир ба афзоиши ҷойҳои кории мавсимӣ мусоидат кардааст ки ба гуфти кормандони ҷамоати деҳот дар тобистон шумораи зардшӯён ба беш аз 2000 нафар расида буд. дар минтақаи шимол бошад дарёи пуртуғёни зарафшон тиллои бисёр дорад. ду соҳили ин дарё дар масофаи бештар аз 80 километр ҷои кори мавсимии садҳо нафар асосан сокинони ноҳияи айнӣ гардидааст. ба иттилои ҳамкорони мо ба соҳили дарёи зарафшон дар вақтҳои муайян аз дигар шаҳру ноҳияҳо ҳам меоянд ва ба заршӯӣ машғул мешаванд. яке аз воситаи интиқолёбии канданиҳои фоиданок аз ҷумла тилло аз ҷое ба ҷои дигар дарёи пуртуғёни зарафшон низ мебошад. мавҷи дарё тиллоро бо қуму шағал омехта карда ба соил мебарорад. барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъол қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба тасвиб расидааст. дар асоси қарори мазкур ба шахсони воқеӣ сертификати ҳуқуқи истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъол дода мешавад. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи қоидаҳои додани иҷозат ба шахсони воқеӣ барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъол ва худбиёрӣ дар ноҳияи айнӣ ба зиёда аз 2000 нафар шаҳрвандон иҷозатномаи истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда дода шудааст. шаҳрвандоне ки бо пардохти боҷи давлатӣ иҷозатномаи мазкурро ба даст оварданд аз пардохти ҳама гуна андоз озод мебошанд. яъне дар давраи фаъолият аз онҳо ягон намуди андоз ситонида намешавад. дар гирифтан ва ё истихроҷи тилло аз соили дарёи зарафшон сокинони ноҳияи айнӣ таҷрибаи ғанӣ доранд. онҳо барои анҷоми ин амал тавассути пойгоҳи хурди барқӣ обро ба дастгоҳи махсус гирифта аз кум ва омехтаи сангу шағали соили дарё тиллои холисро ҷудо менамоянд. ин амалро асосан дар вақти паст будани сатҳи дарё анҷом медиҳанд. дар як дастгоҳ аз 1 то 2 нафар кор мекунанд. истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда барои сокинони ноҳияи айнӣ шуғли пурмаҳсул маҳсуб меёбад. дар маркази ноҳия 2 нуқтаи қабули канданиҳои фоиданок ташкил карда шудааст ва ҳамарӯза нафарони ба ин кор машғул буда маҳсули меҳнаташонро супорида маблағи хуб ба даст меоранд. аҳолӣ бо истихроҷ ва супоридани тилло ва ё дигар намудҳои канданиҳои фоиданок маблағи хуб ба даст меорад. ин омил боиси бештар таъмин шудани аҳолӣ бо шуғли доимӣ ва беҳтар гардидани сатҳи зиндагии онҳо шудааст ва ҳамчунин муҳоҷирати сокинонро ба хориҷи кишвар ба маротиб кам мегардонад. сокинон озодона дар вақту соати ба худ мувофиқ кор мекунанд ва маҳсули меҳнатшонро дар нуқтаҳои қабули канданиҳои фоиданок ки ҳамарӯза фаъолият мекунанд оварда месупоранд ва дар ҷояш мутобиқ бо нархи ҳаморӯзаи бирҷаи ҷаҳонӣ маблағи маҳсулоти он пардохт карда мешавад. дар баробари сокинони ноҳияи айнӣ боз аз дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъол ва худбиёр сертификат доранд ва онҳо низ дар давраи мувофиқ яъне дар вақти паст гардидани сатҳи дарё ба ноҳияи айнӣ омада ба гирифтани тилло аз соили дарёи зарафшон машғул мешаванд. 90% нафароне ки дорои иҷозатнома мебошанд ва ба истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худбиёр машғул мебошанд сокинони ноҳияи айнӣ ҳастанд. ба ғайр аз ин сокинони шаҳрҳои душанбе, ваҳдат, панҷакин, ноҳияи кӯҳистони масҷоб ва ноҳияи ашт соҳиби иҷозатномаи истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худкор ва худбиёр мебошанд. дар ноҳияи айнӣ корхонаҳои хурду бузурги истихроҷ ва коркарди маъданҳои табиӣ хеле зиёд аст ва барои сокинон ҳазорҳо ҷои кори мувофиқ мавҷуд мебошад. ба тасвиб расидани қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи қоидаҳои додани иҷозат ба шахсони воқеӣ барои истихроҷи канданиҳои фоиданоки пошхӯрда бо усули худфаъол ва худбиёрӣ омили дигари таконбахшанда барои пешрафти зиндагии сокинон мебошад. ҳамин тариқ вазорати молияи тоҷикистон дар якҷоягӣ бо саридораи геологияи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон харитаи коркарди маъданҳои пошхӯрдаро тартиб доданд ки қариб ҳамаи минтақаҳои ҷумҳуриро фаро мегирад. аз ҷумла чунин маконҳо дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшону водии рашт ва минтақаи буғтари вилояти хатлон ҳам вуҷуд дорад. тавассути саридораи геология назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон минтақаҳо бениҳоят зиёданд, хусусан дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ноҳияи мурғоб,
ноҳияи Рошқала, ноҳияи Дарвоз, вилояти Соғ, агар гирем вилояти Соғ, ноҳияи Айни, Панҷакен, кӯҳистони Масчо, дар вилояти Хатлон бошад ноҳияи Ховалин, қисмати ноҳияи Балҷувон, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Вахш, чунин захираҳо муайян карда шуданд, ки шаҳрвандон метавонанд фаъолияти худро ба роҳ монанд дар ин минтақаҳо. Дар мавриди минтақаҳое ки муроҷиат ё ин ки қисман мондагӣ ҳастанд, аз рӯи нишондиҳа, аз рӯи таҳлили мо шаҳрвандон аз тамоми шаҳру ноҳияҳо муроҷиат карданд ва минтақаҳое ки тавассути саридораи геология назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуда, дар он ҷо фаъолият мекунанд. ин захираҳои мо бениҳоят зиёдам аст. бо тавассути ҳамин қарори мазкур метавонанд дар минтақаҳое ки муайян карда шудааст фаъолият ба роҳ монанд. вақте ки шаҳрванд дар раванди кор маҳсулоти яъне тиллои ба даст омадашударо тавассути нуқтаҳои хариди хазинаи сарватҳои давлатӣ назди вазорати молия, яъне шаҳрванд маҳсулоти дарёфт кардаашро ба нуқтаҳое ки вазорати молия дар шаҳру ноҳияҳо кушодааст, нуқтаҳои харид, ба он ҷо муроҷиат мекунанд маҳсулоти ба даст омадаш. дар навбати худ нуқтаҳои хариди хазинаи сарватҳои давлатӣ тиллои ҷамъоваришударо бо нархҳои дастрас аз шаҳрвандон харидорӣ менамоянд. тавре зикр кардем давоми 3 соли гузашта наздик ба 7000 нафар иҷозатномаи коркарди тилло ва дигар маъданҳои пошхӯрдаро дар соҳили руду дарёҳои мамлакат ба даст оварданд. ин ба он маъност ки ҳамагӣ як қарори ҳукумат тавонист боз 7000 нафари дигарро бо кор ва даромади хуб таъмин намояд. ба қавли коршиносон ин ҳам як гашти самараноки ҳукумати кишвар дар самти аз худ кардани боигариҳои табиии Тоҷикистон ба шумор меравад ва дар навбати худ василаи беҳдошти вазъи зиндагии мардум мебошад. бинандагони гиромӣ, шумораи навбатии барномаи иқтисодии тавозун буд. манзури шумо. сеҳатманду пирӯз бошед.